раҳбарияти оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи Тоҷикистон мегӯяд, муҳоҷирони миннатии тоҷик дар Русия минбаъд метавонанд барои дарёфти нафақа ба сохторҳои марбутаи ин кишвар санад пешниҳод кунанд. Чунин имкон ба қавли масъулони оҷонсӣ баъди имзо ва тақрибан ҳал шудани дигар расмиёти созишнома дар бораи таъмини нафақа миёни Тоҷикистону Русия фароҳам шудааст. Проблема нест. Ва ё ҳамаи созишномаҳошонро ҳукумат қабул кард. Ба ғайр аз созишномае ки дар бораи ҳамкории таъиноти нафақаи Тоҷикистонро баён карданд, барои амалӣ кардани ин шартнома мо дута шартномаи дохилӣ байни мо бояд Фонди иҷтимоии Россия ба имзо расад. Ҳукумати Россия аллакай ҳарду қарорро қабул кард, пешниҳод кард. Фақат аз мо дар баррасии ҳукумат қарор дорад. раиси оҷонсӣ бо такя ба маълумоти мақомоти Русия таъкид намуд, ки аллакай нахустин муҳоҷирони тоҷик санадҳои худро барои дарёфти нафақа ба идораҳои Русия пешниҳод кардаанд. Дар назар аст ки имсол аллакай бояд мо акун шумораи тамоми шаҳрвандони нафақахӯрони ки аз Тоҷикистон дар Россия ба нафақа баромаданд ва минбаъд ки таъин мешаванд, инаш проблема намешавад. Мо минбаъд таъин мештагиро дар ҳисобот мегирем. Мегӯем мо ҳозир мо якҷоя бояд дар Фонди иҷтимоии Россия қатъи ҳисоботҳои тамоми нафақахӯрон, тамоми шаҳрвандонро дошта бошем. таъмини нафақа ба муҳоҷирони миннатии тоҷик дар Русия солҳост мавриди баҳсу баррасӣ қарор дорад. Яке аз талаботҳои асосӣ барои ҳарду кишвар ин аст, ки шаҳрвандон собиқа ё пешинаи корӣ дошта андози иҷтимоӣ дода бошанд. сокинон дар бораи то куҷо муваффақ шудани ин созишнома ё имкони дарёфти нафақа аз сӯи мақомоти Русия назарҳои гуногун доранд. 38,000 патент 5 чанда қариб 6,500 конечно даромади хуб мешава. бояд зиндагиш мерава я чизиш мерава. худмон будем дар Россия дри ҷангда оликои худмон гирифта наметонистем ай фирмо ай куҷо метавонам бо нафақа дар кампир мусофида боварӣ надорам ки бишавам барое ки ҳама медонанд ҳоли Россия чӣ хеле аст чӣ хел нест. дар гузашта баъзе аз муҳоҷирони тоҷик гуфта буданд, ки солҳо дар Русия ба таври расмӣ кор карда молиёт супурданд, вале ҳанӯз намедонанд, ки ба онҳо нафақа дода хоҳад шуд ё не. вале дар ин миён онҳое низ ҳастанд, ки солҳо дар Русия кор карданд, вале ё фаъолияташон расмӣ набудааст ва ё андози иҷтимоӣ насупурдаанд. муҳоҷирон борҳо нигаронӣ карданд, ки солҳо дар Русия кор карданд, вале дар вақти бознишаста шудан нафақаи онҳо дар ватан чӣ мешавад.